салом алайкум мухлисои рэпи тоҷик, мухлисои Шон МС. Ма ҳақ надоштам баҳс ами кор да қушам, умуман ма ҳеҷ нестам, ҳақ надоштам ами кор да қушам, лекин ҳар як одаме ки ами видеои эл нақати Шон баҳсшона тамошо мекунад, дар худашам хеле як илҳоме меояд ки мехоҳад фикри худша баён кунад. Ба ҳамон хотир марам хостам фикри худ ма дар ин масъала баён кунам. Шон МС, ма то ин вақта таборӣ доштам, фикр мекардам ки умуман любой ҳамин видеое ки дар бораи ҳамин батл мешид ма тамошо мекардам, не ки баъди ҳамин видеое ки баҳси шумо қатъи элам буд, ман нафаҳмидам ки ин кор дар рептиҷи элам прав буда. Ба чӣ хотир? ба он хотире ки ҳама шароита ту дар муҳайё кардиям, ту ё метарсӣ ё тайёр нестӣ, чизе ки тра мегӯян ту хулоса отказ намераҳӣ. Ту дар 60,000 сомон пешниҳод кардиян, ҳатто мегӯӣ ки ма батл Москва да мегзавонам, Россия да мегзавонам, Тоҷикистон да намегзавонам. Ту барои мухлисот мегӯӣ мекунам. Мухлисоти Тоҷикистон да бисёрани гапа эл нам гуфт. Баъд Тоҷикистон да вақте ки 30,000 агар ту дар рептиҷи пешниҳод кунад, батли тура сиёнка мекунанд. Ҳама мухлиси ту батли тура бепул тамошо кардан метавонад. Ай сиёнка ту мухлиси ту 50 сомон надора, мегӣ баъд ӯ Рустаме ки ҷо сум дора ки 6-5 соперники тура ба Москвара мебурдай, тура мебурдай, батл ташкил мекардай. Хеле условия агар ёд дада бошам, ма қатъи якай доди худо пеши ту барои консерт рафтагӣ будем Шон МС, ҳамон условие ки карда будӣ, ма дигар нахостам пеши ту барам. ҳамин чизам ту ҳамин хеле кардаисти, ба худо ҳамин масъала да ту неправи Шон МС. Ма айтаним ҳамаи мухлисои дар ноҳияи Рашт даги ту гап задаистам. Фикр мекунам баъди ҳамин видео ту 30-40% мухлисот ай даст доди шернар. И хеле накоҳи ту дар ҳама шароита пешниҳод кардаи рептиҷи. ту мегӯӣ ки рептиҷи фақат ба фоидаи худаш кор мекунад. ма ай 2014 рептиҷи қатъи ҳамкорӣ кардаистам. ай 2014 рептиҷи ҳамкорӣ кардаистем. Як тин ма барои рептиҷи расход на як тин надодам, ман наоборот ман он айтрекон 5 дирами ҷамъ кардаистам. уже 60 сомон шиде ба фикрам. хеле любой консерт мешавад. Консерти диёри арҷманд шид, дар рептиҷи занг зидам биё иштирок. Ман ягон чи расход накардам дар рептиҷи, наоборот даромад кардаистам. И гап там нотуғрия шеринар. умуман ман худам хеле ба хулосае омадам ки Шон МС ту ҳамин батл да тайёр нести ба фикрам, хеле шоу кардаиста будӣ, отказ дарафтаисти. Да хулоса ҳар касе ки ҳамин видеоро тамошо кунад мефаҳма. Аммо вақте ки мо барои консерт пеши ту рафтагӣ будем, баъд дар кадом студияи овозаш баромад ки ту гуфта будай ки ғар мара консерт гуфтиян, ман метарсам барам. ҳамин гапа ман шунидам баъди ҳамун кор. боқӣ паноҳи худои фикрҳои ма буд, ягон хатогӣ бошад бахшиш.